Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳар як нафаре ки ҳама вақт да бар монед дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва боваримон доред. Дар ин видео фақат нафарҳое ки патент доранд, ҳамовода дахл дора, барои аннулировать накардан қонуни наве ки ай 7 январ ба кор медарояд маълумот мерасонем ва баъд ай худум суҳбат кардан нархҳои патент дар ҳама шаҳрҳои Россияра мемонам ки чанди шудагай дар соли 2024. пеш ай мавзӯъро сар кардан медонед ки рекламаомон меша. И бародарро тавсия метам, нафарҳои бедокумента меоя мегира мебара граница мебиёра, дигар пеш хонат намебиёра, Москва намепарта, худат мерави барое ки документал нишидагӣ ва авиакассамона айёд намебароре. ҳолатҳое шуд ки прямоида ҷавоб наодан, хафа нашавед, шояд успед намекунад, шояд абедаян ё ки дигару дигаш. Дар WhatsApp нависе, ҳаракат мекунанд, иншалло ҷавоб диҳанд. Ай кадом шаҳр ба кадом шаҳре билет дар кор шава, баъд дили пур метавонед харидорӣ кунед. Хоб, хела пеш ма видео карда будам дар ҳамин масъала. Гуфтем ки қонун ба имзо расидагӣ ай 7 январ ба урусӣ бигем вступит в силу, ба тоҷикӣ ба кор медарояд ай 7 январ. Яъне ай 7 январ нафарҳое ки патент дорен, шумо 2 моҳ вақт дорен ки уведомит кунед, яъне ки уведомление рӯй кунед, ва нафарҳое ки баъд ай 7 январ патент мегирен, шуморо бояд ки муддати 2 моҳда уведомление рӯй кунед. Яъне ира барои чӣ кардан? Як бор мегӯям ки нафарҳое ки РВП ё ки вид на жительство гирифтагиянд, медонанд уведомление чия ҳар сола бояд рӯй кунанд. Агар ки накунанд, штраф мекунанд, баъдан метавонанд ки штрафа наспоранд, аннулировать кунанд РВП вид на жительствора. Патентам ҳамихе. Дар ҳолате ки уведомление рӯй накунед, метавонанд аннулировать кунанд патента. ира барои чӣ кардан? Яъне ки бояд ки ҳама қонунӣ кор кунад, ҳама трудовой договор дошта боша. Вақти уведомление да трудовой договор дар кор мешавад ки шумо бояд пешниҳод кунед ки патента гирифтам, қонунӣ кор кардаистам. Дар ин ҳолат агар трудовой договор кунед, патентам ки тамом шид, граница рафтан дар кор намешавад, омаданам дар кор намешавад. ҳамон трудовой договор хати продлит мекунед. дар ҳолати надошта бошед трудовой договор, уведомление накунед, метавонанд аннулировать кунанд. این مسئله دا به اهمیتی نکنین. با خودتون بدرین در یوتیوب نویسین که نوی زکان را پاتنت 2024 معلومات پراگیرین. ما تا جایی میتونستیم ما فهموندیم. خب میمونم نرخ‌های پاتنت در سال 2024 باقی پناه الله میندارم محمد باشه.